давоми гуфтори романи фирдавсӣ зиёрати тоқи кисро. тайсафуни қадима ба арабӣ мадоин шояд ба ҳамин бағдод монанд буд. харобаҳои он бо номи тоқи кисро мавҷуданд. он харобаҳои барои эрониён муқаддасро бояд зиёрат намуд. фирдавсӣ ба воситаи мулозим аз аскофӣ ба зиёрати тоқи кисро иҷозат пурсид. ноиб иҷозат дод ва фармуд 2 аспи роҳвор ба ихтиёри меҳмон вогузор кунанд. шоир бо ҳамроҳии Абдуллоҳ ва бо мушояти 2 мулозими даргоҳ сӯи харобаҳо саворӣ намуданд. дар соҳили чапи Даҷла, дар байни пуштаҳои рег, забонаҳои ёзидаи сақсавул, бурганҳо, бутаҳои янтоқу кавар, харобаи тоқу айвони қасри бузурге қад барафрохта, дар гирду пеши он шикастапораҳои мармар, лундаҳои гили каҷолуд дар рег нимагур шуда хобида буданд. манзараи бас ҳуснангез, гӯристони салтанатҳо ва давлатҳои бузурги қадимулайём. ин буд боқимондаи шаҳре ки дар бостонзамон калонтарин ва бойтарин шаҳре дар Осиёи ғарбӣ, бо шишгоҳи зимистонии подшоҳони Ашконӣ ва сипас дар тӯли 400 сол пойтахти давлати Сосонӣ буд. урдуҳои Саъди Ваққосӣ вақте ки онро гирифтанд, аз бузургиаш дар ҳайрат монда, фақат як номи Мадинашаҳрро шояд ба вай номуносиб дида Мадоинаш номиданд. яъне шаҳрҳо ва дар тӯфони ҷангҳои арабу аҷам хароб ва кам кам нопадид гашт. намуди харобаҳои Тайсафун Фирдавсиро мутаассир ва маҳзун кард. корномаи қаҳрамонони шоҳнома Фаридун ва коваи оҳангарро ба ёди шоир андохт. вақте ки озодкунандаи ватан аз фотеҳони бегона Фаридун бо даъвати кова бо ҳамроҳии ӯ бар зидди заҳоки истилогар қиём карда буд, лашкарашро ана дар ҳамон ҷоҳо аз Даҷла ки аҷамиҳо Арванрудаш меномиданд гузаронида буд. сипоҳи Эрон бо сардории Рустами Ҳурмаз ва Фаррухзод бо урдуи Саъди Ваққос ана дар ҳамин ҷоҳо дар соҳилҳои ҳамин руд то охирин сарбоз ва охирин нафас ҷангида буданд. вай Фирдавсӣ он қаҳрамононро дар шоҳномаи худ зинда гардонидааст. шоири бостоншинос сайрояндаи корномаҳои Ниёгон ба ёди замонҳое ки ба ақидаи ӯ кишвараш соҳиби истиқлол ва иқболи фаррух, муттаҳид ва муқтадир буд, беихтиёр мегирист. вай рӯ ба сӯи тоқи Кисро истода намоз хонд. асирон ҳар 4 сайёҳ дар офтоби сӯзон ва ҳавои тафсон хеле монда шуда буданд. дуртар аз қади роҳ деҳае ба назар менамуд. мулозим таклифи дар он деҳа дам гирифтанӣ кард. саворон сӯи он деҳа равон шуда буданд ки ба ногоҳ дар роҳи калони биёбон аз паси пуштаҳои рег корвоне пайдо гардид. фирдавсӣ ва ҳамроҳонаш бо ҳисси кунҷковӣ дар сари дуроҳа қарор гирифта донистанӣ шуданд ки он чӣ корвонест ва аз куҷо меояд. корвон
ба наздики онҳо расид. Фирдавсӣ бо дидани он ба даҳшат афтод. бар бисту чанд шутур одамони нимбараҳнае дастҳояшон ба пушт ва танашон ба шутур баста савор буданд. корвонро як даста сарбозони аспсавор меронданд. ҳама мусаллаҳ бо найзаву шамшеру сипар буданд. дар ҳавои тафсон аз сарҳои бараҳнаву чеҳраҳои афрӯхтаи бандиҳо арақи хунолуд мешорид. шутуре як марди миёнсол ва як ҷавонро мекашонид. сину соли ҷавонро дар он ҳоле ки ӯ дошт муайян кардан душвор буд. ӯро 20-сола ҳам 30-сола ҳам гумон кардан мумкин буд. вай 4 савори ношиноси дар сари дуроҳа истодаро дида якбора фарёд кашид ки: эй мусалмонон, гувоҳ бошед ки моро бегуноҳ ба куштан мебаранд. дод аз дасти халифаи золими хунхор. моро қарматӣ мегӯянд. қарматии мурдор худаш аст. сарбози аспсавор ӯро тозиёна зада аррос мекашид ки: хомӯш бош саг, хомӯш. бандии ҷавон хомӯш намешуд. вай тамоми овозашро сар дода ба унвони халифа дашномаҳои қабеҳ фиристодан гирифт. бандиҳои дигар ҳам ғавғо андохта ба шеваҳои арабии худашон кимчиҳое мегуфтанд. гуфторашонро шояд танҳо яке аз ду мулозими ноиб ки араб буд мефаҳмид. сипас ҳодисае рӯй дод ки фирдавсӣ аз мушоҳидаи он ҳуш аз сараш парид. корвон истод. якчанд нафар сарбоз ба назди шутуре ки ҷавони саркаш савори он буд асп ронданду ӯро кашида ба паҳлӯи шутур хобониданд. яке аз онҳо бо ду даст даҳони ӯро кушода нигоҳ дошта истод ва дигаре як чӯби дарозияш ду ваҷаб ва ғафсияш ба қадри ангушти дастро ҳамчун маҳори шутур ё лаҷоми асп ба миёни дандонҳои ӯ ҷо кард. сеюми ба ду нуги чӯб ресмон баста ресмонро ба пушти сари бандӣ гузаронду кашида дар гарданаш маҳкам баст. бандии бадбахт бо дастҳои бастаи худ аз муқобилат кардан оҷиз буд. акнун вай ҳамчун палангбачаи захмӣ наъра мекашиду сухане гуфта наметавонист. дар аснои ин амали сарбозон фирдавсӣ сабру қарор аз даст дода сӯи онҳо асп ронд ва накунед накунед гӯён фарёд зад: ин чӣ бераҳмист? шумоён инсонед ё ҳайвонҳои даранда? як сарбози мӯйдарози ниҳоят серриш бо ваҷӯҳате ваҳшатангез ба шоир рӯ гардонида ӯро дашном доданӣ ва ронданӣ шуд. аммо зоҳиран салобати пирона, риши сафеду чеҳраи нуронии шоир ба ин қасди он саффок монеъ гардид. корвон ба роҳ афтод. фирдавсӣ ҳамчун бемори бемадор аз зин фуромада дар канори роҳ нишаст. сараш ба зер афканда ва чашмонаш пӯшида буданд. ӯро ба ин ҳол дида ҳамроҳонаш низ пиёда шуданд. абдуллоҳ фих фих мегирист. мулозими форсӣ ба фирдавсӣ гуфт: ҳазрат, ба дил нагиред. ин қабил ҳодисаҳо дар ин мамлакат ба ҳукми одат даромаданд. аз қарори маълум сарбозон ба ҷанги қавме ки ба қарматиён мавсуманд рафта ин мардумро асир гирифтаанд. аз сӯхтану гиристан чӣ суд? ҳеҷ. биёед ба он деҳа биравем. он ҷо чашма ва дарахтони соядор ҳастанд.
шумо соате роҳат бикунед. Шоирро ёрӣ дода ба асп савор карданд. аммо коҳиши рӯҳии шоир ба ин тамом нашуд. ҳодисаи аз ин ҳам мудҳиштаре дар пеш будааст. рӯзи дигар абдуллоҳ, ки бо супориши Фирдавсӣ барои коғазу сиёҳӣ харидан ба шаҳр баромада буд, дер баргашт. ӯ бо ранги паридаву чашмони ҳавлнок ҳозир шуд. чӣ хабар? чаро ҳолат парешон аст? пурсид Фирдавсӣ. гӯям ё нагӯям, мутараддид шуд Абдуллоҳ. агар гӯям, боз дилашон сиёҳ мешавад. вай пушт гардонда, ҳеҷ воқеа негуфта, ба айвон баромад. Фирдавсӣ ӯро ба ҳуҷра хонд ва гуфт: абдуллоҳ, ҳар чӣ дидӣ ё шунидӣ ба ман бозгӯй, пинҳон надор. абдуллоҳ ҳамоно авзояш беҷо буд. ба Фирдавсӣ чунин намуд, ки вай ноаён меларзад. хуб, чӣ ҳодиса рӯй дод? хавотир кашида боз пурсид шоир. он ҷо дар майдон Абдуллоҳ дам фурӯ бурд, мисли ин ки якбора забонаш аз гуфтор монда бошад, ё вай аз гуфтани он чӣ бояд бигӯяд метарсид. пас он як нафаси амиқ кашида боз ба забон омад. дар майдон мардуми бисьёр тамошогарон буданд. гуфтам биравам бубинам чӣ ҳодиса. сарбозон онҳоро оварданд. киҳоро? ба куҷо? дурусттар бифаҳмон, танбеҳомез фармуд Фирдавсӣ. он гоҳ Абдуллоҳ бо забони гӯётар нақл кард. ҳамон бандиҳо дирӯз дар роҳ дида будемашон. оварда якеро ба суфа кашиданд. дар суфа ҷаллод ба дасташ табарзан бандиро ба кунда хобонид. аввал як дасташро бо як зарбаи табар бурид, баъд як пояш, баъд боз як дасту як пои дигараш ва дар охир сарашро бурид. танашро лагат зада аз суфа ба замин афканд. дар як тарафи суфа одамони риштароз дар сари ҳамаашон дасторҳои сафед қатор нишаста буданд. ҳар бор ки ҷаллод даст ё пои бандиро мебурид, ҳамаашон якбора даст бароварда Аллоҳу акбар мегуфтанд. баъд боз бандии дигарро ба суфа мекашиданд. ман гурехтам, дигар нигоҳ карда натавонистам. Фирдавсӣ дар ҷои нишастааш шах шуда якчанд дақиқа аз як нуқтаи фарши ҳуҷра чашм наканда хомӯш монд. шоире, ки дар дастонаш ба мардумон маёзор муре ки донакаш аст, ки ҷон дораду ҷони ширин хуш аст, гӯён панд медод, ба чӣ хаёлҳои гарон рафту аз дилаш чиҳое гузашт. инро бо ибораи маъмул гӯем, худаш медонисту худо. аз ҳамон рӯз сар карда ӯро ба муолиҷаи пешхизматаш машғул шудан лозим омад. абдуллоҳ васвосӣ шуда буд. гоҳо худ ба худ гап мезад ва шабҳо дар хобаш дод зада бедор мешуд. Фирдавсӣ бемории рӯҳии Абдуллоҳро ба дуохониҳои машҳури араб хононд. ҳам дар талаби шифо ба мазорҳои муқаддасе, ки дар Бағдод кам набуданд, назру ниёз бурд. шоир ба муъҷизоти чунин мазорҳо ва ба шифобахшии даму нафаси покон эътиқод дошт.